ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки барои реклама кардан пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранбуда роҳ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Opel Astra бо нархҳои арзон, гурзавои газ 53 бо нархҳои арзон, Toyota Camry 2, Toyota Corolla, Opel Vectra, Opel Sedan ВАЗ 210607 ва дигар намуд мошина аст ки бо нархҳои арзон 12та мошин фақат арзон баҳри шумо. дӯстони азиз, барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 165 сомонӣ. маромад навора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст бадрон Opel Astra аст ки дар кузофи Sedan соли 461999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. авио мотор 1.6 литр, коробка автомат, сайзтари мошин бадрон беҳтарин ай. коробкаш автомат мега, сайзтари мошин беҳтарин, хелаки мошин даст як одамда гаштесай. 4 балони 80%, 4 дискови рамашка, салон тоза, мошинча обшим нахадвасе неки ҳуҷҷатош неки бучдага бадрон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ неки тарафи Калхозобод мешавад, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бадрон нархаш бениҳоят арзон 35000 сомонӣ мега бо муомила дорад. хоб ин ҳами рақамҳо мегафон аст ки пайстани кор мекунад. ҳами рақамҳо метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гирен. мошинчара мега аз пеш омада бидем бо ягон сом яъне муомила мекунем. Opel Astra бо нархи арзон аст ки якум бора ки дар шабакаи мо фурӯшда мебурояд. кадоми то ки мехаред дӯстони азиз, маромад сирошона занг занед, пулшон дар кораи арзон мефурӯшанд. агар шумо дар баҳрдори ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира кадоми то ки чӣ намуд техника, хона чизе ки барои фурӯхта дошта бошед мо рекламада мегузорем. маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои аввале ки видео буд ҳавайда рӯй кунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстони азиз ки мошинои боркаш аст ки гурзавои газ 53 соли 461987 аст ки сӯзишфурӯш бензин, коробкаш механикай, ҳолати мошин мега нахадвай. мошина мега нав мотор кадаги мегад, ҳолаташ нахадвай. 4 балон мегад 70%, документош буд шудага аст ва дӯстони азиз қатиш бо чандта дига забчас дорад. инчунин краска мега гирифтаги дорад ки краскаша мега ихтиёр мекунем. хова аст, фарои нав гирифтаги аст мега бо чихолои нав. инош часпондаги нест, мақсад фарои нав дорад, чихоли нав дӯстони азиз бо краска. ҳамин чора кадоми то ки мехоҳем хитон ба када мегирем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. гурзавои газ 53 бо нархи 25000 сомонӣ сирошона мефурӯша мега бо муомила дорад. якум рақамошон аст рақамҳои TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия ки инаш ҳам кор мекунад. инашда ҳам имо, WhatsApp пайваст дорад. метавонед ки аз ҳамин ду рақамҳо маълумоти бештар сирошона маромад тамос гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Corolla 2 аст ки соли 2008 сола ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон мега Toyota Corolla 2 дубайския мега нахадвай. документошам ҳаст мега неки нагуфтиян чанд қасрогра ҳуҷҷат дорад. 4 диска, электропакет, кондиционер, салон тоза, мошинча обшим нахадвай соза мега омада бинем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 69000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам дорад. 69000 сомонӣ аст бадрон сирошона пул дар кора бо муомила мекунанд. хоб ин ҳами рақамҳо аст, рақамҳои вавило Тоҷикистон аст кор мекунад. кадоми то ки мехоҳед дар ҳамин рақамҳо занг занед. дӯстони азиз, илтимос мега беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор мегад, яъне фақат суми холӣ алиш палиш намешавад ва бисёри баъд арзон намешавад. мошинхари конкрет набошед мега мошина мегад ай пеш омада бин савдо мекунем. ба телефон мега умуман савдо намекунем. мо маълумотҳои соҳиби мошина ба шумо расондем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ.
Дайво Матиз аст дӯстони азиз ки сурхҳои светои сурх соли барои 6 1999 ҳастае ки сӯзишвораш бензини холие. Абио мотор 1 литра коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст, 4 диска дорад, 4 таблонаи 80%, салон тоза, мотор беҳтарин, обши мошинча мега нахадай омада бинен сирошна сундар кунад. Дӯстони азиз, соҳиби мошин чӣ маълумоте ки наистакаст ба шумо мерасонем ва шумо худтон хулоса карда метавонед ки ба занг занен. Мошинча мегӯяд абсолютна 100% камбудӣ надорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. Мошинхарои аниқ мега марҳамат омада аз пеш бинен муомила мекунен. Инам хеле раднои краска ва чихолоша менен хеле скамекомаш сиркаса заводской. Хай мошинча нахадвай. Рақамошо мегафонай марҳамат тамос гирен. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Боз як мошини фурӯшӣ арзон аст бадрон ки ваз 2107 светои сафед. соли барои 6 2002 солае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча мега хела даст як одам нагаштиса, хай фарои кисенен, салонча тоза, 4 диска, балон ҳолати корӣ, лекин нашуд хадавои пусидагӣ ва ҳуҷҷатош ягон чи нагуфтиянд. Срочна мегӯяд ҳамин хел пул мегӯяд зарор аст, арзон фурӯхта истанд. Нархи мошин бадрон 8000 сомонӣ. Боз муомила дорад. Мошин бадрон айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Варзобда. номерош хай номерои 01 не ки мошин мега дар Варзоб қарор дорад. 8000 сомонӣ аст ки бо муомила мекунем. Нали чи боша мега ҳамин 8000 сомонӣ ягон сумша арзон када метиҳанд. хоб ин ҳамин рақамҳо дар поини видео аст. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар комментарияи мо нависед, мо дар видеои оянда барои шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар ёфтем якум шуда шумо дар видео карда пешкаш мекунем. лайкора фаромӯш накунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст бадрон ки мошинча мега нахаду. соли барои 6 2008 солае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 2.4 литра, коробкаш автоматаи сайсаи мошин бадрон беҳтаринае. ҳуҷҷатҳои мошин мега то охири сола мега документ дорад. хоб салон тоза, кондитсионер, электропакет, раднои краска, балонош мегад нав аст ва дӯстони азиз, Toyota Camry дубайёи тозаша мегад. яъне ки дубайски ҳуҷҷат пуҷҷат ҳамаш дар коробкаш автомат. мошинча мега нахадвай срочна сум дар кӯрай бо нархи арзон мефурӯшанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 97000 сомонӣ. дӯстони азиз, бисёри баъд арзон не ки камтар муомила мекунанд фақат барои одамони харидор. маълумоте ки мо ба шумо мерасонем, маълумотое ки ҳамин соҳиби мошин гуфтагааст, шумо хафа нашен. ҳамин соҳиби мошин чӣ маълумоте ки метавон ба шумо мерасонем, фақат одамони харидор мегӯяд илтимос занг зананд, чунки одами коргаре мегӯяд бисёр гап зада наметонем. кадоми ки мехоҳед 97000 сомонӣ мошин дар Душанбе марҳамат тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ советский аст бадрон ки нахаду. ваз 21099 ҳастае ки соли барои 6 2001 солае ки сӯзишвориш гази холия бензин багзаш мегӯяд ба фикри ман вайронае. абио моторш мега 1.5 инжектора, экономни, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балон мега 85%, дӯстони азиз, коробкаш мега 100%, камбудиш мега фақат камтар, мотор мега масъала мехӯрад, дига расход надорад. мошин мега айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки дӯстони азиз бо хайхтон қадчон муомила мекунен. не ки мега мошинча 100% мега мошини хеле афкор нест, ба фикри ман дӯстони азиз нархи ахиронша мумкин арзон накунанд. дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район 8000 сомонӣ аст ки якум рақамош рақамои мегафон Тоҷикистон ва дуюмаш рақамои Россия ки инашда WhatsApp пайваст доранд. хай одамон мехардагӣ марҳамат тамос гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузофи караван универсални светои, инам хеле светои асфалт не, чихелем хеле светоае. соли барои 6 1996 астае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекард. мотор 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин 4 та блонои яъне ки соз мегӯяд средняк ҳолати кӯрӣ, салон тоза, раднои краскаи номери транзит. Дӯстон азиз, мошин хай камтар мегӯяд мечовка кордур ай хе ҳамаш нахадвай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешуд бо нархи 33000 сомонӣ ки боз муомила дорад. Мошин мадон дар Душанбе 33000 сомонӣ, рақамошо мегафон марамат занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A сайбадрон ки светои вишнови светои олучаги бо нархи арзон бо арзона мешавад. соли барои 1990 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекард. мотори 1.6 литри парастои коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдон хай ҳолаташ на безебай на зур аст, средяне ки нахадва мегӯяд соҳибаш раднои краска балон ҳолати кория хай салоншам тоза. мошин мегӯяд нахадоне ки ҳолати средни. нархша мегӯяд 9000 сомонӣ мегӯем бо арзонтар кардан метавем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашда. рақамошо тисел аст, кадоми то ки мехаред марамат дига маълумот пураша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 бадрон азиз ки мошинои советский бо нархи арзон. соли барои 1986 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. моторош экономни 1.4 литраи коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 5 колеса 1.4 литр мотороша солуш 1986 газ бензин кор мекунад. яксола ҳуҷҷат мегӯяд кадагия аккумулятораш мегӯяд пачкай моторош 03 дӯстон азиз ки ба 5 колеса. мошине ки якдастай хеле ки даст як одамда гаштасай ва нахадвай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан ва фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ ки бо арзонтар мешавад. 7500 сомонӣ мегӯяд соҳибаш муомила кардан метавем срочно пул дар кора. хоб ин ҳамин рақамоша рақамои вавилон тоҷикистон аст кор мекунам. маҳрамат дӯстон азиз бештар маълумотша гирем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.